маъракаи омодагӣ ба ҳар як соли нави хониш барои маорифчиён айёми ташвишу тараддудҳост, зеро аз фаъолияти ин давра ҷараёни кору фаъолияти ояндаи муассисаҳои таълимӣ вобастагӣ дорад. бо наздик шудани соли нави хониш ба ин маъракаи муҳим муассисаҳои маорифи шаҳри Исфара тайёриро ҳанӯз аз моҳи май оғоз намуда, имрӯзҳо дар муассисаҳои таълимӣ корҳои омодагӣ ба қабули хонандагон вусъати тоза касб кардааст. таъмиру тармими синфхонаҳо, ободонии саҳни муассисаҳо, омодасозии кабинету озмоишгоҳҳо ва таъмини онҳо бо лавозимоти зарурии таълимӣ аз ҷумлаи тадбирҳои муҳим ба ҳисоб мераванд. дар ин раванд масъулини соҳаи маориф ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ талош доранд ки то оғози соли нави хониш барои таълиму тарбияи насли наврас шароити мусоиди таълимӣ фароҳам оварда шавад. яке аз муассисаҳои бузурги таълимии шаҳр, муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 12 низ ба соли нави хониш омодагии ҷиддӣ мебинад. дар ин муассиса корҳои таъмиру ободонӣ, тозаву озода намудани синфхонаҳо ва дигар бахшҳои таълимӣ идома дошта, омӯзгорон ва кормандони муассиса барои истиқболи хонандагон омодагӣ мегиранд. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 35-солагии истиқлолияти давлати азизамон, муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 12 шаҳри Исфара пайваста дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи вазифаи хеш қарор дода, барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагон кӯшиш ба харҷ медиҳад. барои баланд намудани донишандозӣ ва забондонии тарбиятгирандагону таълимгирандагон, муассиса имсол тасмим гирифтааст ки як синфи яҳкум бо забони русӣ таъсис дода ва барои таълим бо забони русӣ тамоми шароити таълимро фароҳам оварад. ҳамзамон барои зимистони 2026 ва 2027 дар муассиса якчанд корҳои омодагӣ ба сомон расонида шуда истодааст. аз он ҷумла муассиса 64 тонн ангишт ва 2 метри куби ҳезумро барои зимистони оянда захира намуда ва барои дар сатҳи дуруст ба роҳ мондани зимистони солҳои 2026 ва 27 кӯшиш ба харҷ дода истодааст. таъкид бояд кард ки муҳайё намудани шароити муносиб барои таҳсил яке аз омилҳои муҳими баландбардоштани сифати таълиму тарбия мебошад. аз ин рӯ дар баробари корҳои ободонӣ ба омодагии 48 синфхонаҳои фаннӣ, кабинету озмоишгоҳ, ошхонаву толори варзишӣ, таъмини хонандагон бо китобҳои дарсӣ, воситаҳои аёниву техникӣ ва дигар маводи таълимӣ низ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мегардад. ҳамзамон дар муассисаҳои таълимии шаҳр масъалаи омодагии омӯзгорон ба соли нави хониш, такмили маҳорати касбӣ ва ба роҳ мондани раванди таълим дар сатҳи зарурӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳ қарор дорад. طبق نقشه چاره‌بینی ریاست معارف شهر اسفره امروزها تمام آموزگاران در مشورت‌های اوگوستی فنی خویش اشتراک نموده پیوسته برای بلند برداشتن سویه دانش خود آموزگاران وظیفه‌های خویش را به سال تحصیلی 2026-27 معین نموده ایستاده‌اند. با انجام کارهای آمادگی مؤسسه‌های تعلیمی شهر از جمله مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 12 نیت دارند سال نو خوانش را با آمادگی همه‌جانبه استقبال گرفته برای خوانندگان شرایط خوبی تحصیل فراهم آورند. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار